Ассалому алайкум дӯстони азиз, хуш омадед ба влоги имрӯзаи мо. Умедворам ки влоги имрӯза ба шумо писанд меояд. Дӯстони азиз, имрӯз магазин биромадаем. Камтар ҳамин чемоданҳои диданӣ барои Тоҷикистон ба ватан рафтан тайёрӣ камтар, барои он ки мехоҳам барвақтарак рафта документҳои фабеликама соз кунам, ҳамаша ҳал кунам. Азбаски ман надорам паспорти российский, ман бояд Тоҷикистон рафта документома кунам. Хай камтарак агар ки тоқат мекардам паспорти российский гирам, агар ҳамҷо документ кунам мешуду, лекин ман мехоҳам дар ватан кунам документома, барои он ки мо ҳама вақт дар инҷа мемондагӣ неистем. Тоҷикистон меравем ба наздикиҳо, мумкин баъди 1 сол 1.5 сол Тоҷикистон баргардем. Барои ҳамин мо ба беҳтараш Тоҷикистон ба документ кардан. Ана баъд вақте ки ман документ тайёр мекунам, ҳар 3 ҳафта зарбатаи ман аллакай картамба меомадагӣ мешад. Духтаракҳое ки сар кардагӣ буданд кор, аллакай ҳамашон документашон торӣ карда гирифтагӣ. Азбаски ман рафта натонистам Тоҷикистон ва картам закази ман омад, корьер оварда дод имрӯз. Так, чизои имрӯз заказ кардагӣ ман нишон медиҳам шумо. Бо ман ин шейкер, ин барои коктейлҳои для походения ҳаст, фаберликпа барои ҳаманое тайёр кардан. Хевалича бутылочка. Так, инҷа мана ин массажёр. Ин массажёра барои даст, почак, гардан, миён ҳама ҷо ба истифода бурда мешавад. Массажёри беҳад нағз. Так, иноя апам заказ кардагиян силиконовые зубные щётки беҳад зур. Духтаромна иноя апам заказ кардан барои апам. Так, ин барои почак кремо, крем для ног питательный якташ снятие усталости будас, инаш смягчающий. Баъд ина бин духтара баъди ҳамин крема кардан мана ина носочки. Аввал педикюр мекунӣ, хай баъд ина мекунӣ, баъд мана ин вая мепӯшам, мулоимо как мешавад почка. Ин носочки силиконовые дарунаш, ана ин силикон мебинитон да беҳад зур. Духтарам қавай оля бор ман ваяшам заказ кунам, перчатки кишам, дастатона ама хеб мулоимо каки хушрӯ мешавад. Шабона агар кунӣ, агар бо беҳтарин мешавад да. Так, инҳо кремои худам. Инаш румяна будааст. Румяна ина ман даже хотирам омад ки заказ кардагӣ будам. Так. На румяна. Инаш хайлайтер, мобайнакаш. Так, инаш вай гель для умывания, ман аз ин фақат истифода мебарам. Так, ин пятновыводители беҳтарин. Ҳама вақт аз ин заказ мекунам, заказам катиамро. Ин барои ванна беҳад зур. Духтаро сафед мекунад ваннаотона. Так, инаш барои мана инам чизи зур. Аз ин дута заказ кардаги якташа апамба барои вайда чизҳое ки мана, например, блузкаҳои вай шолкавое, як ягон чиз анҷомое ки утюг карда наметавонед. Мана инам хе мечоштон тамом. Хе хушрӯ мешавад, как будто утюг кардаги воинда. Так, боз чи мана ин отбеливающий крем. Ин креме ки ҳама таъриф мекунад, ҳама. Лекин ман аз ин заказ кардагӣ набудам. Манам худам ба заказ кардам, кадям бор бинам. Отбеливающий будааст. Имрӯз заказ кардам. Не, открыть нельзя вая бача. Так, инашам барои вай барои почак. Чанда креми барои поча заказ кардем? 4. Ин бальзам для волос. Ина якум бор заказ кардам. Аз ин пештар дигар хеле бальзам заказ мекардам. Бояд дигар бальзам анаҳа. Мана ин бальзамам беҳтарин. Аз ин ман бо шампунь бо дигар хеле бальзамашо заказ кардагӣ. Ин масочка агар хато накунам. Нет, бача, нельзя. Не, нельзя это открывать. Это нельзя открывать, на. Мана ин лента, ин барои упражнениyaҳо кардан, да? Вай мекунем. Упражнениyaҳои мекунем для походения. Ана хел. Ленточку. Спасибо, бача. Спасибо. Так, тамом. Инқадар заказ. Имрӯз ман ҳам заказ кардем. Ин тапочка. Тапочки озим аброрам бояш. Ин тапочки мулоимо как, духтаро. Беҳтарин качество. Махиса бука как. Тапочка домашняя. 36 сиёҳ заказ кардам. Размери ман 35, 36 сиёҳ заказ кардам. Нормально мешавад. Хонаи мо қадар гарм не, духтаро, барои ҳамин тапочка зимистон ба гарма каки
нағз мешад. Тамом инқадар заказҳози ман ина ман каталоги пештара заказ карда гирифтам. Охирон рӯзи каталог ба барои он ки ин чизо беҳад скидкаи нағз буданд. Ҳозир акнун закази калонамон нағз заказ мекунам. Мана 3-4 рӯз пас бо мебиёрам. Баъд бо ваёшам нишон метиҳам албатта. Занҳои азиз, чун ҳар вақта номерои телефони ман, номерои ватсапам обязательно нависетон ба ман. Касоне ки мехоҳанд дар ин компания кор кардан, медонитон ки ин компания беҳтарин аст. Просто бисёриҳо шумо ба дилатон ба камтар тарсу ҳарос аз ҳамин сабаб корро сар карда натонистосетон, лекин ягон ҷои тарсаш нест. Номером ба нависетон, ҳама вақт дастгирӣ мекунам, ба шумо кор мекунам духтаро. Ман инҷо стрижка куна омадам, дина записатсия кардам. Имрӯз соати 10 ба гуфти якта ҷо ҳаст. ҳамҷо записатсия кардам, ҳозир стрижка мекунаму ба дарав хона мерам. Бачаҳое ки дадаш мондагиам ҳозир стрижка карда, аввал мен детский мир ба медарам. Детский мир ба надарам, одаб рафта намешад. Баъд хай мерам хона. Инҷа соати 10 кора сар мекарда, соли 5 таканда камтар истадам инҷа. Соат 10 шавад, баъд медарам. Аллакай ҳама ҷо хушрӯ кардиям. Ёлочкаю, гирляндаю, соли навӣ. Кӯча ҳамхе офтобаку, лекин беҳад хунук духтаро. Ҳамхе хунук ки нафас кашида намешад. Ҳамин харидҳои хона бурдосиам. Нон барои бачаҳо игрушки гирифтам. Барои писарчам аниқтараш зелень гирифтам. ҳамхе оҳиста-оҳиста хона рафтасиям. Бояд фикс прайс медаромадам, як-ду чиз мегирифтаму, лекин борам вазнин шуд. Намегирам. Рост хона омадам. Инҷа нони гарм гирифтам, нони гарми танӯрин. Так, инҷа барои писарчам. Барои писарчам мана ин игрушкача гирифтам. Ин агар хато накунам 500 чанд рубл буд. Қимат не мехе калонака ки сахта как игрушкаю, лекин қимат не назар ба дигар вайҳо фирмаҳо мана мин полисия беҳад нағз ваяш чизош качественный, лекин нархош арзон игрушкаҳо ба. Так. Баъд айни ин гирифтам. Деревянная игрушка. Беҳад маъқул. Бо дигар ваёш буд вариантош, лекин ҳамин варианти квадраташ ман маъқул шуд, аз ҳамин гирифтам. Писарчам бедор шавад, боз мехнат ҳардош. Инҷа боз зелень гирифтам. Тоҷикҳо мефурӯшанд. Рынокча аз ҳамонҷо гирифтам. Духтаро, ин деревянный набудааст. Ман майнашам деревянный хел кардаги будам. Ин деревянный набудааст. Инам хел набинед пӯк. Барои чӣ ки ман ҳамаша деревянный хел кардиям. Ина агар ки як бор ҳам хел вай кунад, агар сахт расад уже тамом да ин. Дигар варианташ буд, ваяш ҳамаш дерева буд. Ман ин чизошам ҳамаш деревянный буданда. Ин ҳам по арзонтар. Ина ман 500 рубл меам хел гирифтам. ҳайф нахондиам, хаҷ гап надорад. ассалому алайкум занҳои азиз, чӣ хеле ки аллакай ҳамаи шумо медонитон ман ба кор ҳама вақт даъват мекунам занҳои хонашинро кор дар компанияи Faberlic аст. Занҳои азиз, аллакай дар командаи ман ҳазорҳо занҳои хонашини тоҷик ба кор қабул карда шуда аллакай маошҳои хуб ба даст оварда истодаанд. Ягон ҷои қиynиш нест, шумо ба аз нол сар карда корро меомӯзонем. Омӯзишҳо ҳамааш бепул аст. Чӣ хеле ки ҳамаи шумо аллакай медонитон дар ин компания барои кор кардан ба шумо маълумоти олӣ дар кор намешавад. Донистани забони русӣ ва ба ягон ҷо буромада ягон ҷо рафтан ҳам лозим нест, ягон чӣ фурӯхтан дар кор нест. Занҳои азиз, шумо метавонед ки аз ҳозир ҳаёти худро хуб карданро оғоз кунед. Барои он ки дар ин компания дар ҳақиқат ҳам занҳои хонашин пулҳои калон ба даст оварда истодаанд ва боз ба ғайр аз маош, ба ғайр аз оне ки мо ҳар 3 ҳафта маош мегирем, ба мо компания боз бонусҳои калони пулӣ медиҳад. Ман дар бораи ин ба шумо пурра карда дар ватсапам мефаҳмонам. Албатта ба ман нависед, ман ҳамаашро ба шумо бо нозикиҳояш меомӯзонам.